бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш корҳои ободонии созандагӣ ва кабулизор намудани кӯчави маҳалҳо назди корхонаҳо аз тарафи масъулини ташкилоту муассисаҳо ва аҳли ҷамоатчигӣ рӯз аз рӯз вусъати тоза пайдо менамояд. тавре ки аз мушоҳидаҳо бармеояд, дар маркази ноҳия шиноидани ниёлони сояафкан амешасабз ва гулу гулбутаҳо аз тарафи кормандони ташкилоту муассисаҳо ва шаҳрвандони ҷамоати шаҳрак дастгирии ҳамаҷониба ёфта, то ба имрӯз дар маркази ноҳия зиёда аз 3000 бех ниёлони ороишӣ ва гулҳои гуногун шиноида шуда ба ҳусни маркази ноҳия зебогиро зам намудааст. аз тарафи аҳли ҷамоатчигии ҷамоати шаҳраки Киров бо мақсади ободу зебо гардонидани даромадгоҳи ноҳия қатқали роҳи автомобилгард зиёда аз 300 бех ниёлони тут ва ниёлони ҳамешасабзу ороишӣ шиноида шуда корҳои ободонию кабздоркунӣ идома дорад. тибқи нақшаи бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Вахш ба ҷамоати шаҳраки Киров беш аз 3200 бех шинондани дарахтони сояафкан ва ҳамешасабз нақшабандӣ шудааст ки мо то имрӯз аз тарафи шаҳрвандон ва хоҷагиҳои деҳқони беш аз 2500 бех ниҳолҳои сояафкан ва ҳамешасабз аллакай шинондаем ва дар ин самт корҳо идома дорад. хеле ки шумо шоҳиди он ҳастед, имрӯз дар хоҷагии деҳқони Бӯстон ба шинондани дарахтони сояафкан мо имрӯз кор бурда истодаем ва ният дорем ки дар рӯзҳои наздик он нақшае ки аз тарафи бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия ба ҷамоати шаҳраки Киров вобаста карда шудааст бо сарбаландона иҷро намоем. аз таҳлилу мушоҳидаҳо бармеояд ки аз тарафи аҳли ҷамоатчигии ҷамоати шаҳраки Киров дар даромадгоҳи ноҳия зиёда аз 300 бех ниёлони гуногуни ороишию сояафкан ва 200 дона гулҳои мавсимӣ шиноида шудааст ки ба ин мавзеъ як зебогиро зам намудааст. зимни суҳбат мудири бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия иброз дошт ки то ба имрӯз дар ҳудуди ҳар як ҷамоатҳои шаҳраку деҳот зиёда аз 3200 бех ниёлони гуногун шиноида шуда мо тасмим гирифтаем ки дар ин самт илова ба нақша ба корҳои сарсабзу хуррамгардонидани маҳаллаю деҳотҳо, кӯчаи роҳраво, ниёлони гуногун аз қабили тут, арча, гулҳои мавсимӣ шиноида ба корҳои кабдизоркунӣ вусъат бахшем. холимрози ниёзӣ, абдуғаффори Саттор, намозвали Эргаш аз ноҳияи Вахш барои барномаи ахбор.